ҳашт мансабдори тоҷик барои кундӣ дар иҷрои барномаи мубориза бо фасод дар Тоҷикистон ҷазо гирифтаанд. Мақомот гуфтанд, ки ин афрод аз мақомдорони Кумитаи давлатии сармоягузорӣ, Саридораи, бойгонӣ ва Донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ҳастанд, вале аз онҳо ном набурданд. Онҳо пас аз як профилактикаи оҷонси назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар 4 ниҳоди давлатӣ, вазорати корҳои дохилӣ, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва Саридораи, бойгониву Донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ муҷозот шуданд. Профилактика моҳи апрели имсол сурат гирифт. Нигора Муқимӣ, як масъули оҷонсии зидди фасод, рӯзи 12 май ба радиозодӣ гуфт, санҷиши онҳо ба ҷуз аз вазорати умури дохилӣ дар 3 ниҳоди дигар камбудиҳоро ошкор кард. Нисбат ба 8 мансабдор санад тартиб дода шуд ва онҳо ба пардохти ҷарима муваззаф гардиданд, асосан барои риоя накардани тартиби ба ҷавобгарӣ кашиданд ва нодида гирифтани барномаҳои давлатии зидди коррупсия айбдор ҳастанд, афзуд ӯ. Дар оҷонсии зидди фасод ба радиозодӣ гуфтанд, ин 8 нафар масъули иҷрои стратегияи мубориза бо фасоди молӣ буданд. 8 мансабдори Кумитаи сармоягузорӣ, Саридораи, бойгонӣ ва Донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ дар ҳоле муҷозот шуданд, ки масъулини оҷонсии зидди фасод мегӯянд, санҷиши онҳо дар вазорати корҳои дохилӣ камбудиро ошкор накард. Нигора Муқимӣ, як масъули оҷонсии зидди фасод гуфт, вазорати корҳои дохилӣ дар самти муқовимат бо коррупсия корҳои зиёде кардааст, аз ҷумла дар самти иҷрои барномаи муқовимат бо фасод. Бо назардошти он, ки вазорати корҳои дохилӣ як мақоми муборизакунандаи алайҳи фасод аст, бисёр корҳоро ба анҷом расондааст. Санҷиши масъулини оҷонсии зидди фасод дар 4 ниҳод барои назорат аз иҷрои стратегияи муқовимат ба коррупсия сурат гирифтааст. Ин барнома соли 2013 қабул шуда, бояд то соли 2020 амалӣ гардад. ҳадаф аз таҳияи ин санад коҳиш додани сатҳи фасод дар кишвар гуфта мешавад. Фасоди молиро дар Тоҷикистон аз мушкилоти умда арзёбӣ мекунанд, ки монеи рушди кишвар шуда. Созмони шаффофияти байналмилалӣ ё Transparency International дар шохиси имсолаи фасоди молӣ Тоҷикистонро дар миёни 180 кишвари дунё дар ҷойи 161 қарор дод. Тоҷикистон дар гузориши соли гузашта ин созмон дар мақоми 151 буд.